аз ҳамлаи маргбор ба маркази крокус-сити ҳолли вилояти Москав ки ҳаёти 144 нафарро аз байн бурд беш аз 10 рӯз гузашт. додгоҳ қарори ҳабси 9 нафар дар робитаро содир кард ки 8 нафарашон зодагон ё шаҳрвандони Тоҷикистон ва яке табаи Қирғизистон ҳастанд. шубҳаҳо дар бораи ин ҳамла зиёд аст ки мақомоти рус онҳоро тавзеҳ надоданд. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло дар студия дар бари ман аст. Мумин салом, чаро коршиносон ба айбномаи мақомоти Русия бо шубҳа менигаранд? салом Шаҳло, салом бинандагони азиз. солҳо аз он сабаб пайдо шуданд ки мақомоти рус ҳам хеле дар ин ҳодиса шубҳанок рафтор карданд. аз ҷумла BBC менависад ки аз пойгоҳи горди миллии Русия ки дар фосилаи 3 километр аз Крокус буд, ҳатто пои пиёда метавонистанд дар 15 дақиқа расанд. агар кормандони пулис ба ҷои ҳодиса расида бошанд, чӣ тавр ҳамлагарон озод баромада фирор карданд? ба қавли шореҳон ҳолати ҷисмонии боздоштшудаҳо аз он шаҳодат медиҳад ки онҳо сахт шиканҷа шуданд ва гӯё мақомоти рус аз онҳо ҳеҷ гаперо лозим надоштанд. ба гуфтаи ҳомии ҳуқуқ Владимир Асечкин, ин шиканҷа ба дараҷаи сахт будааст ки яке аз онҳо дар додгоҳ нима беҳуш буд ва дигаре мисли зомби рафтор мекард. ин ҳомии ҳуқуқ суол мекунад ки чӣ гуна гумонбарон то наздикии марзи Украина озодона ҳаракат карданд. фарзияи фирор ба Украинаро коршиносони дигар низ зери шубҳа мебаранд, чун марз аз ду тараф сахт баста аст ва гузаштан ба он тараф номумкин аст. ба гуфтаи рӯзноманигор Анвар Деркач, ҳодисаи воқеан террористӣ буд, вале далелҳои мантиқӣ нишон медиҳанд ки Русия натавонист аз он ҷилавгирӣ кунад ё сари вақт вориди кор шуда одамонро наҷот надодааст. хуб Мумин, мақомоти расмии Русия ва ё коршиносони рӯ ба ҳукумати ин кишвар дар ин бора чӣ мегӯянд? бубинед Шаҳло, президенти иттифоқи афсарони гурӯҳи Алфаи Русия Алексей Филатов ба шабакаи телевизионии TV5 Русия гуфтааст, ба назари ӯ ҳамларо ба камияш 3 гурӯҳ анҷом додааст. яке тирандозӣ кардааст ва дуввуми ҳамзамон чанд нуқтаи биноро оташ зада, афроди дигар дар беруни бино бо раҳнамоӣ ба ҳамлаварон вазъияти берунро ба онҳо хабар додааст. дар акси ҳол имкон надошт ҳамаи ин амалиёт дар чанд дақиқа ва аз тарафи 4 нафар иҷро шавад. Олга Романова, раҳбари бунёди иҷтимоии зиндониҳои Русия, низ мегӯяд аз нигоҳи вақт, рафтори кормандони мақомот, сабти шиканҷа кардани боздоштшудаҳо, фирори хеле аблаҳонаи гумонбарон номувофиқатӣ мебинад. ба гуфтаи ӯ, агар ба ҳарфи мақомоти рус бовар кунем, ин нафарон ба ҳадде дар кори худ касби амал карданд ки хадамоти махсуси Русия аз он бехабар монд. вале саволе беҷавоб аст ки чӣ тавр ин афроди хеле гӯё боҳуш ин гуна аблаҳона аз ҷои ҳодиса фирор карданд? Мумин, расонаҳои Русия тавре матлаб менависанд ки гӯё боздоштшудаҳо на гумонбар, балки аллакай гунаҳгор ҳастанд ва гуноҳашон исбот шудааст. ин гуна фазосозӣ ва умуман ин ҳодиса дар Русия чиро дигар хоҳад кард? бале Шаҳло, ба гуфтаи коршиносон, бо намоиши шиканҷаи ошкорои боздоштшудаҳо, пешниҳоди дубора ҷорӣ кардани ҳукми қатл, ҷорӣ кардани фазои тарсу ҳарос, Русия вориди як марҳилаи комилан дигар шудааст. ташаккур Мумин барои суҳбат. ва бинандагони азиз, хабаргузории Reuters аз нақли мақомдорони эронӣ иттилоъ додааст ки Эрон чанд рӯзи пеш аз ҳамла ба Русия хабар дода буд ки дар ин кишвар амалиёти террористии бузург мадди назар аст. ин манбаъ ба Reuters гуфтааст, аснои бозпурсии афроди муттаҳам бо ҳамлаҳои маргбори террористӣ дар Эрон маълум шуд ки онҳо мехоҳанд дар Русия низ ҳамла раҳандозӣ кунанд. хотирнишон мекунам ки масъулияти ҳамла ба толори консерти канори Москав гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ бардошт гирифтааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.